Я када турма қати занаш закс надура ҳамё бояд закс кунанд вале намондаистаншон ҳамсараш закс кардан бихоҳа ба воситаи нотариус мешавад. Ахиран нархи маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло рафт. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо соф савдоро тавсия медиҳем. Ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба соф савдо муроҷиат намоед. Доруҳо дастафка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи юристи ҷей муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо соф савдо бошед. Офиси соф савдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристи Ҷей. Умедвор ҳастам ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Навори имрӯзаи мо як чандин ахборотҳои нав ва пешниҳоди шумо мегардонем. Баъдан саволҳое ки равон карда будем кӯшиш мекунем ба ҳамаи саволотон ҷавоб гардонем. Тамошобинони азиз, як чиза ба шумо хотиррасон карданем. Аввалан мо дирӯз ба як ҷо рафтем ва аз вазъияти як оила гуфтем бо хабар шем ва наворш гирифтем. Чӣ хеле ки мо ба шумо гуфта будем ки кӯшиш мекунем дар як моҳ якта ё дута шахсиятҳое ки ба кӯмак ниёз доранд рафта аз ҳолшон бо хабар бошем ва ҳамакаса дастгиришон кунем, кӯмакшон кунем. Видеои пештараро дар омада тамошо кунед. Мо як кӯдаки хурдсола ба навор гирифтем ва пешниҳод кардем. Аввалин ахбороти мо оиди президент қарори ҳукумата ба имзо расонид оиди бе боҷу андоз барои ғизою сӯзишворӣ ворид кардан дар ҷумҳурии Тоҷикистон. Ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои вуруди бархе намуди ғизо ва маводи сӯхт бидуни пардохти боҷу андоз иҷозат дод. Яъне ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ин қарора имзо монд ва баъзе аз намуди ғизоҳора ва сӯзишворира бе растамошка, яъне бигем агар ворид кардана иҷозат дод ва аз андоз озодшон кард. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, раиси ҷумҳурии Тоҷикистон ба имзои қарори ҳукумат ба агентии захираҳои моддии ҷумҳурӣ барои вориди анвои озуқаворӣ ва сӯзишворӣ бидуни пардохти боҷ, аксиз ва андоз аз арзиши иловашуда иҷозат дод. ҳукумат бо қарораш ҳаҷму номгӯи маҳсулотеро ки бидуни пардохти боҷу андоз ворид мегардад тасдиқ намуда хадамоти гумрукро муваззаф намудааст ки анҷоми саривақтии расмиёту истифодаи мақсадноки ғизо, бензин ва сӯзишвории дизелӣ воридшавандаро таъмин созад. Дар мавриди ҳаҷми мушаххас ки бе пардохти боҷу андоз ворид мешавад феълан иттилои дастрас нест. ин тасмим дар ҳолест ки ахиран нархи маводи ғизоӣ ва сӯзишворӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон боло рафт. Яъне ки хӯрокворӣ ва нархи бензин, чӣ хеле ки касои дар Тоҷикистон қарор доранд медонанд ки айни ҳол хеле боло рафтагиай. соли гузашта нархи бензин 5 сомон 5.5 сомона дар бар мегирифт, вале айни ҳол аз 8 то 9 сомона дар бар мегирад. Ба ҳамин хотир президент шахсиятҳое ки озуқаворӣ ворид мекунанд ва сӯзишворӣ ворид мекунанд аз ан ҳамин гуна пардохтҳо озодшон намуд. хабари навбатии мо оиди қадрдонии президенти Федератсияи Россия аз як муҳоҷири муваффақи тоҷик бо медалу ифтихорнома. муҳоҷири меҳнатии ҷумҳурии Тоҷикистон Парвиз Камолов бо фармони президенти Федератсияи Россия бо диплом ва медали хотиравӣ қадрдонӣ шуд. ба иттилооти хабарнома номурда ба истифода аз таҷрибаи бои андӯхта дар Тоҷикистон дар Русия ба соҳаи кишоварзӣ машғул гардида дар муддати кӯтоҳтарин ба комёбиҳо ноил гардидааст. Парвиз дар ҳавзаи шимолу ғарби Федератсияи Россия 100 гектар замини кишоварзиро расман гирифта бо ҳамватанони худ ба истеҳсоли сабзавоти аз ҷиҳати экологӣ тоза машғул мебошад, омадааст дар хабарнома. дар робита ба ин аз ҷониби президенти Федератсияи Россия Владимир Путин Парвиз Камолов бо диплом ва медали хотиравӣ барои саҳми беғаразона дар ташкили аксияи умумирусиягӣ кӯмаки тарафайн мо якҷояе мукофонида шуд, омадааст дар хабар. гуфта мешавад аз ҳосили заҳмати худ Камолов Парвиз барои эҳтиёҷмандон, корафтодагон ва мактабинтернатҳои минтақавӣ дасти кӯмак дароз менамояд. тамошобинони азиз, акнун шурӯъ мекунем хондани комментарияҳоро. то охири навор
тамошо кунед то ба саволҳои худтон ҷавоб бигирен. Як чиз дигарам хотиррасон мекунам, мо дар шабакаи инстаграмам як контент пешгирифтагием, яъне ки видеороликҳои тарбиявӣ даромада дар инстаграми ма обуна шавен ва аз ҳама видеоҳои мо шуморам огоҳ бошену тамошо кунед. Номи инстаграм дар экран ҳастад. Легенда навистай. Билет начальники авиакаса худаш гуфт ки билет 5600 сомон шидагиай. Яъне арзон шид уже. И 8000 сомон айбайн рафт тамом. Билет 5600 сомон шидагиай. морам тарафдори ҳамин чизем ки билет арзон шава. Начальники авиакаса не, балки директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон ин чиза пешниҳод кард ва морам тарафдорем ки 5600 сомон боқӣ бимонад, чихеле ки қонунӣ қайд кардагиян, ҳамин қадар ба мардум билета буфурӯшанд. Равшан Файзуллоев бародар як савола аллакай ба фикрам 5 бора ё 10 бора нависаи ман ҳар рӯз видеоҳом ҷавоб додаистам, намедонам бо барои чи такрор ба такрор савол додаистаи мумкин видеоро тамошо намекунӣ то охирша. Нависондае ки як бор ҷавоб бугӯ барои кӯдаки 3 сола ва 5 сола билет чанд сумай. мо қайд намудем ки бояд 50% бошад, яъне то 12 солара 50% ҳамун ширкат бояд пул бигира барои кӯдакҳо, вале мутаассифона айни ҳол барои кӯдакҳои 4 сола 5 сола 100% гирифтаистанд пула. Муҳриддин айсай. Ассалому алайкум бародар. Як саволи муҳим аст, срочни ҷавоб теамира. Як када турмай қатъи занаш ЗАГС надора, ҳамё бояд ЗАГС кунанд, вале намондаистаншон ҳами чӣ хе мешида боша. Ай назари қонун як камтар бифаҳмон, вақте дар турма боши ҳолатҳои документӣ шава, чӣ хе мешава ӯ одам дар турмаи срочна ҷавоб те. Бародари азиз, вақте ки шахсият дар зиндонай дариҷа ҳастаи нотариус, шахсияте ки дар озодияй, мисол мегирем, агар ана ҳамун ҳамсараш ЗАГС кардан бихоҳад, ба воситаи нотариус мешавад ва ба воситаи ҳамун судиҷрочӣ, мисол судиҷрочира мегира ва адвокат мегира ва ба дариҷа нотариус ҳам лозим аст. ҳамин шахсиятҳоро ворид мекунанд, баъдан ҳуҷҷатгузориҳошона дуруст мекунанд. Шарифҷон навистай. Брат, як савол дорам. Агар ман имрӯз ё фардо ба кӯча барояму мара аблава қапад, чӣ мешава? Ҳақ дорад қапидан ё не? Агар қапида аз ман пул талаб кунад, ба куҷо арз карданам дар кор? Аллакай даъват кардам ба хизмати ҳарбӣ ба анҷом расидагиай бародар. рӯзи 27 фармон буромадагиай, план буд шидагиай, фикр мекунам ки дига даъват намекунанд ҳеҷ каса. Вале мабодое ки чӣ хеле ту гуфтӣ дар роҳҳо биқапанд, агар пул талаб кунанд, и аллакай дар назди қонун амали ғайриқонунӣ ҳисоб мехӯрад. Барои шикоят кардан метавонӣ ки ба мақомотҳои болоӣ арзи шикоят кунӣ, махсусан вайни прокуратура ҳастай дар инҷа ё ки ба прокуратура. Маҳмуд Гадозода нависай. Салом алайкум акаҷон, чӣ ба иқа беақли ту? хай худованд мада ҳамин қақл додаяхи. Эшмуратов нависай. Салом алайкум акаи сорбон, дар Тоҷикистон живой давернес қатъи мешавад мошина ҳайкада пешакӣ раҳмат. яъне дар назар дорӣ ки ҳамун соҳиби мошин дар наздат шиштагӣ боша, албатта ки мешавад, вале ту бояд ҳуҷҷати ронандагӣ дошта бошӣ. Доч навистай. Дору барои фарбеҳшавӣ метавонед душанбе доставка кунед? Мутаассифона мо ин чиза аз уҳдаш биромада наметавонем. ҳамун рақамҳое ки ҳастай занг бизанед ва ё хичон доставка дорам ба ҳама ҷо, маълумоти пурра ба шумо мерасонам. Қурбонов нависай. Акад дар ҳамаи видеоҳо савол менависам, ҷавоб наметӣ. Зан мегирам дар Россия гражданство каданем, не ки дар синни ноболиғим. 17 сола будам дар Тоҷикистон дела шудам. қисми 237 хулиганство ба ман зарар намерасонад барои гражданство карданам. қисми 237 намеша бародар, 237 мода мешава ва қисмша дариҷа мутаассифона нанависонда ва мо дар як видео мо қайд кардагӣ будем оиди гирифтани шаҳрвандӣ барои шахсиятҳое ки доғи судӣ доранд, яъне мутобиқи қонунгузории Федератсияи Россия шахсиятҳое ки ҷинояти махсусан калон кардагиянд, мисол мегирем, агар аз 12 сол боло то 18 солу 20 солу 25 сол ин шахсиятҳо наметавонанд соҳиби шаҳрвандии Россия шаванд. яке аз монеаҳо шудан барои гирифтани шаҳрвандии Россия и содир кардани ҷинояти вазнин мебошад бародар. тамошобинони азиз, барномаро ҷамъбаст мекунем. ягон саволи дигар агар бошад дар комментария саволотона бинависонед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.